Бе музика целавала гуфта местем худмон. Аниса гуфта ном гирифтагим барои ҳамун одам. Барои Аниса? Ғрам ғрам паридесте савзиё. Ки дардум зиёд шида дил шикоф карду берам, касе дар бехи гӯшум ҳарфои безеб мегама. Ай гуноҳ ба ёдам мекунам ки хеле дур мести худат короче. Не, дур набе, нормально, дур хеле на партои шайхандара бумбрем. Натарс. Дарди мара ҳис кардан шер кардум ду-се қисм. А ту шайтони иблис рав одамгарӣ надорӣ. Не, бикша, бикша ки мода дар кор нест дига, мо рақумон тайёра ролтона мемонем, ролтона чи хеле ки буғ мемониш кум хеле мешава. Короче, мо гуфти гапо по-братски талшон менем. Дона дона гулора чиндам бигӣ, вақте диди ӯ сағирара дар пеш хандидам. Ба хонатон рафтӣ. Доруҳои Алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад, пешниҳод мекунем, ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. Дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия, дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Аз номи канали Тоҷикон Медиа муроҷиат намоед, ҳатман ба шумо тахфиф карда мешавад. Салом алейкум бинандагони гиромӣ, салом алейкум ба подписчикои Тоҷикон Медиа. Чӣ хеле ки мебинем, мо дар кухни, ҳамин кухни будани шумо хит мекунем ки чӣ барномае. Барномаи репор ва дар меҳмонии мо имрӯза мастер Сура ака Суроб. Хуш омадед ака. Имрӯз повари имрӯзамон мастер Сура якчанд саволаи аввал ака. Чӣ тайёр мекунед ирӯз, ай чӣ маҳсулотҳо ва чӣ гуна мешавад авқот ва чӣ ном дорам авқот? Короче, хай ба гӯшти марғ мекунем ша, барои дар ғарибӣ мекардем ин авқота. Короче, савзӣ, пиёз, баъд хай гӯшти марғ, гӯшти гов фарқ надора. Мекунем. Номи авқотмон чӣ мешавад? Лапшаош. Ба ролтон мекунем ша, барои макаронош намешад, ба ролтон кишид лапша. Лапшаош мекунем. Бале, ва бародаро дониста бошед ки Айзик авқоте карда буд ки баъди Айзик якчанд нафар ҳамо авқота кардан, скриншот кардан ва съёмка кардан, дар Айзик дама партофтан, гуфтан барои рецепти нав раҳмат. Ман боварӣ дорам ки рецепти акаи Суҳроб ба шумо маъқул мешавад, писанд мешавад ва боварӣ дорам ки шумо ҳам скриншот карда рӯй мекунед ки шумо ҳам ҳамо авқота кардед. Зинда бошед бародаро, сар мекунем. Ту савзиро короче пӯст қади пиёзо, зима марға короче реза мекунам. Хоб, корчаро бигир. И короче гуфтам мемонам ки шароити студентие, барои ки не ӯ чӣ мегӯянд, кафгираю не кавлеза, ягон чӣ нест вақту. Чиста шароити студентӣ. Вале ба ҳар ҳол акаи Суҳроб аюдаям кору мебурояд. Бача, чӣ бане? Моро ака мамашка мегуфт ки мардак бояд аюда хелиш бурояд, любой положение да. Баъд вақти шуда мегуфт ки ҳоли савлат мешӣ, ис мешӣ, ус мешӣ, баъд бояд ҳама чӣ карда битонӣ. Хизмат кардагӣ? Ки? Хизмат чама кардагӣ? Фарай буд кардам бугу. Тоғри янеш. Жёсткий тар. Чӣ мебарад ҳеч стогоно намебарад ягон чи. Я бояд данг данг бизаниш. Агар корча надошта бошӣ, ягон чизе хеле бизан. Масалан савзи пӯст кунам. Эй, иҷа пизде сам кунам бу. Тахтача надорӣ? Эй, фақат меспорем шака туғри. Меспоремиш, майла, ӯ мардак маҷбур ки иҷа стола нав кунам. Хуб кунам, эропро мекунам. Ки? Эропро мекунам, ҷа стола нав. Баъд як кордор нестӣ. Эропро декчо варда мегӯяд. Ҳама дар намуд авқот кунем ки ҳар се рӯз бихӯрем ки дар хона ҳеч авқот карда намекунем. Шумо барои хитонам барномаро ташкил кардаги ба фикри ман. Ки одамро файро мекунад, авқот мекунад, то тамом шуда мешавад. Ғрам ғрам паридесте савзиё. Савзиёро мешӯен ғалтид. Расми хуби тоҷикоро гум макун. Корча намебара, охи баъд зуруш ки баъд парамера чӣ корш кунам? Корчаро бояд мо бадароя. Рангас гуфта бибара. Айн ҳол шароити барнома камтарак вазбина насиб боша, ай рӯзи якум дар офиси нав, хунёи навда тенҷиш мекунем. Ҳама эксперимент интуда якум шо ба вара файро мекунӣ, на? Не вақт, уже Айзика, Сивана. Дар ҳаминҷа съёмка карда? Шон МС-ра уже съёмка кардем. На глаз, короче. Мо аку хафа урам нестем? Аку ту реза ку бародар. О. Тезтарак кунем. Хай худат бин, худат хеле ки удобно. Не, аввал тақсимшон ку. Аввал тақсим ку. Баъд резашон ку удобно мешавад, намеҷунба. Дар деги ки десе бародаро, дар хеле деги мо тақрибан се та ним хеле пиёз. Ним қап. Короче, пай намегирам. Ва шуна бурки баъд вақти хӯрдан да яке як шубаи калон омада, талав мебурӣ ба ту. Барамбар аз хоҳиша. Акма пиёз оқа. Рост дигар нағз намебинам, вале чӣ ки? Мясо. Ма пиёза хомша нағз мебинам, да, хеле. Пиёз основной барои чӣ накарда дар мавқуд? Дар дили меавқуд. Барои вкусаш. Бародаро, агар вкус нахӯрад, пиёз накунед. Барои ки ака чӣ хеле пиёз ҳамин любой авқуда як намуд хеле запах аромат дорад. Ака намедонам чӣ ки. Ҳамин ароматаш бо ҳам чира цвети авқута камтарак дига хел мекунам. Пиёз намедонам ка дар авқут чӣ фоида дорад, намедонам. Мисол вақте пешай гӯшт пиёза меандозӣ ку, равған пиёза месӯзон. Гӯшт омода бародаро. Ҷиз биз. Ай гуна ва ёдам мекунам ки хеле дур мести худат короче. Не, дур набе, нормально андоз, хеле на партои шайхандара бумбрем. Натарс. Гӯшт бисёри бада чи ака? Гӯшт бисёри бада чи? Чаро бад мешавад? Я чанд қаши? Басай, басай, не, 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 Холодильник давай тамом кай места. А ту дегчаи моро биёқ чанд қай? Давай, Гӯшт бояд чанд қадр ака? Гӯшт то ами алова? О, нигоҳ мекунем то сурх шудан шуда. Баъди гӯшт бояд чӣ андозам? Пиёз. Баъди гӯшт бародаро бояд пиёз андозам. Баъд аз пиёз ба фикри ман сабзӣ мешавад, баъд об мешавад. Об мешавад, баъд камтарак намак меандозем. Мазаша аввалия мечашем. Ку чӣ мешавад? Намакша мечашем ки чтобы шур набоша мисол. Ё ки кам намак набошад. Короче, дидед, уже камтарак зарча шудаги. Иро меандозем пиёза. Пиёз барои ки об мешавад. Пиёз аз чанд қадар реза карда биёд. Я намудка. Хай мешавад. Ақути. Иро любой намуд мехӯрад, ҳам мисол кам расхода. Ақути бамазае, ба гуфти ман. Иро ҳамаша андозем, сари пиёзи бад мешавад. Барои ози агар якум пиёз андозӣ, гӯшта меандозӣ, пиёз миёз ҳамаш чӣ мешавад? Месӯза, баъд вақте об меандозӣ сиёҳ мешавад, болои об мебирояд. Чикати хеле кришкаша мепӯшаму. Кришкаш майда ин нест, не кришкаш. Кришкаша мепӯшаму. Камтарак мулоим шаванд, баъд сабзиро меандозему ролтона давом шакараши, баъд инам хали мекунем. Салом алейкум бародаро, салом алейкум ба ҳама тамошобинон. Инак як конкурсеро мо реклама мекунем ки ба фикрам хеле конкурс ҳоли набуд. Дар канали Джекпот як конкурсе мегзарад ки бо ҳамроҳии канали Тоҷикон Медиа ва Тоҷикон Груп ва албатта канали Марио Оригинал. Мо хостем ки ин конкурса ҳама каса бигзаронем. Бародаро, дар ин конкурси мо ҳастай Camry 2 SK, Camry 1 ва чӣ хеле ки мебинем дар инҷа хэтчбеки тайёр тонировка кардаги ништяги бад, Opel Caravan, Astra GI ва дути объёмный сечка Мерседес сечка. Ва ногуфта намуна бародаро ки кадоме ки билети бисёр мехара, инами хэтчбек тӯҳфаш карда мешавад. И барои ҷои аввалай. Ҷои дуюм боша, касе ки дар ҷои дуюм билети бисёр мехара, ё ки я iPhone 12 ё ки $1,500 тӯҳфаш карда мешавад. Ва бародарои азиз, ба ғайр аз тӯҳфаҳои мо 40 та конверти 5000 рублаю, 30 та конверти 1000 сомона. Мо қариб ки ними билетҳоро аллакай фурӯхтем. Ҳамаги 3000 дона билет ай ва нархи билет боша 1000 рубл. Шумо метавонед ба 1000 рубл соҳиби яке аз тӯҳфаҳои қимати мо гардед. Конкурс дар канали Ҷекпот мегзарад ва бо ҳамроҳии Тоҷикон Груп ва Тоҷикон Медиа, албатта Марио Оригинал. Зинда боше, бародаро, бахтона бисанҷен, шояд соҳиби яке аз тӯҳфаҳо гардем. Бародарои азиз, мо аз акои Суҳроб аз Мастер Сура хоҳиш мекунем, ки якчанд репи хитона ба ҳари мухлисо, ба ҳари тамошобинон бо овози зинда замзама кунед. Кадоми реп ма? Агар минусовкош боша, бо бениҳоят хуб мешавад. Не, агар бо минусовкош нақапам. Не, минусовкаша намемонам, просто суханоша. Текстура? Таби карда чӣ кунем? Суханошона ма ҳамиҷада. Короче, ягон нав боша, ки гӯш накардагӣ боша, наста? Ира ҳамин рӯз партофтам. Ана, бародар. Ин ҳамин рӯз биромад. Ҳоли дар канал як где-то, медони, я гуфти рӯзҳо ки несколько минут чидага. Хай, припевш чӣ буд? Припевш и трека да як треки дига хондагӣ будам, и типа қисми диш меша, минусовка авторская. Минусовкаша як братишка тайёр кард ба монанди ҳамун минус. Барои ҳамун падаму минус навистем. Суханош хеле барои пацаное ки ғамгинанд ҳаёт, хеле мере ягон ҷо. О, ошиқия. Да майхона кашолам бирез 200 сад ба мерам, ки дардам зиёд шида, дилма шикоф карду берам, касе дар бехи гӯшум ҳарфҳои безеб мегама, бира ягон чи биза фаромӯш менеберама, мара дар рӯи дилам парди сиёҳ ғавси бадай, мара дар дасти чапум як ҷини баднавси бадай, намемона рост бирам, ҳар рӯз васвасам мекуна, ба чихе бин чихе ух хушбахтай гуфта васвасам мекуна. Бас кардама мастира, ҳамун чи даге. Мондагӣ ака хоҳиш кардем, омад. Ҳа, ич салатча, и салата баъд мемонем. Ярсикола. Ира ман навиштагим, ака ози ба чиш мехонум шав. Просто гуфтам ба стилиш меша, ич хеле меша стилиш. Иҷаш сист мебиёяд. Да майхона кашолам бирез 200 таб ба мерам, ки дардам зиёд шида, дилма шикоф карду берам, касе дар бехи гӯшум ҳарфҳои безеб мегама, бира ягон чи биза фаромӯш менеберама, мара дар рӯи дилам парди сиёҳ ғавси бадай, мара дар дасти чапум як ҷини баднавси бадай, намемона рост бурам, ҳар рӯз васвасам мекуна, бин чихе ӯ хушбахтай гуфта бо дейнам мекуна. Короче, не, и минусовкаш аламия. Ай ма, короче, ин стиль мам хеле. Вроде бы клуб не, вроде бы стиль чи хеле будаму чи? Маҳози ку ҳушорум бас кадам ма мастира, ӯ бевафои бедил ба сари хам пастӣ рафт, қатид ма хеле задум, не ки одам нашидӣ, ма пацани хуб будум, не ки гандамам дидӣ, ма дуди тамокура сар метиюм да ҳаво, ту талкават кадан гир надорум диди парво, ма да басайб ҳамиқаш дастгирӣ ду мухлисм, дарди мара ҳис кардан шер кардум дусе қисм. А ту шайтони иблис, рав, одамгарӣ надорӣ, дига асло нанавис, рав, мадад ту намефорӣ, ранги ман камбағало як галан ҳамаш қатимам, ту дига қатим нести да барум да зиндагимам, э сархири сарсахтум, хуб кади карди бадбахтум, агар ту намешидӣ намегуфтӣ молпарастум, ма аҳ намефаҳмидум иқа пастиву золимӣ, да байни шайтонако ту шефшониву олимӣ. Набоша, ака, ҳамаи сухано барои кӣ тавсия кардагӣ шидаги? Барои ҳамун соҳибаш, барои бевафои сархир. Ном надорам, мақсад шумо дар репото ном намегирем. Ака, ма Аниса гуфта ном гирифтагим барои ҳамун одам. Барои Анисай? Барои Анисай. Ӯ Аниса вымышленный персонаж. Агар Аниса одам мешидак, ман дар инҷа авқот намекардам. Короче, ин авқота диди чӣ тари шид, ранги шӯрбо шид. Пиёз, пиёз ина хеле чиш хубае, ки ина хеле об мебурора, дидӣ, запахша гуфт, чӣ хеле бо хеле киногӣ вадайда. Ҳатман, бародаро, пиёз андозем. Пиёз хеле об мебурора. Андозем, ки бамазаш мекунам. Барои аки пиёз чӣ хеле най чӣ мекунанд ку, гӯштбирён мекунанд, гӯшти чӣ мекунанд ку, камтарак обдор меган. Як чизи дига, ба фикрам камтарак дига дам мегирам. Рози савдишам меандозем. Баъд ва хоҳиши дига ки дар ҳамун маконҳои дилхушӣ бисёр вақт ами рептон садо метиҳад. Хуб, омодаи нака барои яке аз репҳои машҳуртона бо овози зинда баҳри мухлисон? Кадоми репҳои машҳура? Ман дар шурунаи худо ҳама репҳо машҳура қариб. Бале, як репе ки мисол бисёр вақт дар клубо, дар дискотеко садо метиҳад. Ту ҳамуҷа да гуфтим. Вай, ту ҳамуҷа да ки гуфтим, ман местам садо метиҳад созу. Аки вай ҷои хиҷа дора, барои ки ҳозир ман дар инҷа уҷа да бо хеле гапҳои современный ҳастай. Уҷа да баъд ҳар як чиро талаффуз кардан дар кора, ихе бе музика целавала гуфта местем худмон. Иҷа да мисол бе мусиқӣ вай зеб надора. Мусиқиша надорем? Не, вай мусиқиашам ҳамаш дар компютера, дар телефону макрос гап намегардонам шуна. И аки чӣ хеле як чи ҳаст ки як хел одамое ҳаст ки мебинам, ки духтарои бачаҳо ҳастанд ки мегӯям, мисол мега ки бира ҳамунҷо да бесто ман мебиём, ба мери, короче, нест, намеояд. Ҷедайко ҳамунҷа ту ҳамунҷа да мега гуфтӣ ман местам, ина ки ман омадам, кани ку ту нести, то кая бестам. Баъд бо ӯша ман чандта дорум бабои хеле ҳастанд ки барои духтарои ки баъди мешинанд, чӣ мекунанд, чӣ хел бигӯм, хай ҳастанд одамое ки мешинанд, дав мегиранд, ба ягон коршоне буроя мера, ба мега ки читари чашма дилма ту бурдӣ, ака дигар ноз наку, сумома хӯрдӣ. Ҳамин ҳолатҳоро представить карда менависен? Ма о ё ки ай сартон гузаштагӣ ҳам чизо? Не, ака и чизо ай сар гузаштагӣ не, просто ҳастай, мисол рафиқое ки ҳастанд, мисол местем, мегам мо ҳамунҷо да шишта будем, омад хай хатимон омад, шишта дам гирифтем, як камхали ба она гуфт, сумур хурд рафамиди. Баъд ё ба вақте ҳамин музикаро ман мемонам, баъд уже ҳамин калимо мебиё сар меша, ба мегӯм ки ту ҳамунҷо да ҳамхали, баъд ҳамаш пайдо шидаам мегирам. Хоб ака, биё ака розӣ бишена напротиви таланти шумо, шумо да савол битема иҷро кунем. Хеле як напротиви талант. Кадом репи хитона не, ай дига каса ақаллан чор мисраша медонӣ? Ай дига каса чор мисра. Репои машҳур, масалан, дона донаро гӯш кардаги на айралика? Ма чор мисраша намедонам, ҳамун чиша дона донаша, дона ҷонаро гӯш кардагим. О, медонӣ? Ҳам припев шакуна дона дона ай дилам ба чиндам. Ай дилам намегум, ма чим чим мегуфтум бая. Дона дона гулора чиндам. Намедонам чи. Ман фақат дона донаша мегум баъд. Ана дона дона уз чизе брава. Уз хел чизе брава, уз як. Стараться кунӣ ки ақаллан ҳам шава. Фристайл шава да ақаллан. Фристайл шава. Аввалош не ки дона дона. Э, тоба, тоба. Чиш бугум аквая? Дона дона гулора чиндам бигӣ. Вақте диди ӯ сағираро дар пеш хандидам. Ба хонатон рафтӣ, ягон чиз задам бигӣ, ай замино ҳама чиро кандам. Майда майда пулоро айдаш қапидам бигӣ. Хоб ака, биё ақаллан охирон репе ки мисол репо ҳастай, писар меояд, писар меояд, писар меояд, писар меояд, яке яташ бо хидата гандаи бад мефурада, ҳамун репи шумо кадомай? Мадад бевафои сархир мефурад. Анам бевафои сархира, короче, стили хидаш қатӣ неву, стили фалак қатӣ пешниҳод мекунем. Ба хидаш стили фалак қатӣ ай. Байтаре хидаш стили фалак қатӣ ай. Фалакш мекунем ака. Фалакш мекунем. Хеле фалак хидаш гитарист. Фалак походу, короче, типа шашмақом. Ва хидаш ҳам хеле гуфтум музе кардум тугма чай дилет мегам. Ма туда наменависум агар гузар аз толе ту, мада нагӯ ки ма додум тура хела азоб ту, ҳоли намедонӣ чӣ бошам, во ман нестам. Хоб оз дозан сасетон мебиёя. Хай шашмақомш кунем. Хеле мегӯям. Ту куҷои ёрам, То азизтарин будӣ бароям ёрам. Авача, ин припеви кеша. Авқот дар гирифт. Маҳсулот дидӣ, маҳсулот чтобы так дамона камтарак зиёдтар мегирӣ, ки яке вақте ҷӯша об чӣ қадар бухор мешавад. Серавно ҳамин ҳамаи чи ман наглаз ҳамин хеле граммаки ҳисоб шуд намекунам. Ҳамун маҳсулот боло шавад, ки чтобы вақте меҷӯша вай нимаш қариб бухор мешавад. Барои ҳамун хел меандозиша. Короче, инамҷа нигоҳ мекунем, ҳозир инам қариб ки лавбалава не, ҳозир меҷӯша, братан, қак мешавад. Дар назар метавад ва меҷӯша, ҳамаш парица мешавад, испарица мешавад, я буҷӯша, баъд намакша мечашем. Короче, ира медонӣ чӣ хеле мекунем бо? Ира мекунем, ира баъд фокси ҷои зуруш омада гайда иҷа. Иҷа чӣ меандозем? Ролтонро мегирем, хай ролтони. Ина ролтони простой, обычный ролтона, ё дар дарунашон хам переправа дорам. Майдак чи. Инро ҳуй мекунем. Не, ё шо мемонад, ира намеандозем, барои коли об наҷӯшида. Ира барои об буҷӯша, об ба ҳамин переправа ҳамин бояд буҷӯша, вкуси ролтон пайдо мешавад. Фаҳмидӣ? Ҳамин меандозем переправаша. Ҳамин мисол агар ки 10 та ролтон кунам, бояд 10 та переправа мезанам, барои ки барои як ролтон як переправа ку. Ҳамин зависит аз чӣ мебинӣ, ҳамин барои як ролтон. Агар 10 та ролтон андозем, 10 та переправа. Ҳамин дуруша меандозӣ. Чтобы вкусиш он вкус дабиёяд, хеле ки ман намедонам дигароро, лекин маззаи ҳамин мада, маззаи ҳамин алқочакаш дар ин маъқул. Не, равғанако, равған андохтем, худ равғанаш омада дар кор нест. Равғанаш дар кор нест. Нига. Аки ман намедонам, ман шура нағз мебинам. Гуфтиам бобоӣ, ки аз гуфтаҳои бузургон маззаш киногӣ аст. И плитка мембара, намембара? Бикшиш мебарад? Не, бикша, бикша, ки мода дар кор нест дига. Мо рақумон тайёра, ролтона мемонем, ролтона чӣ хеле ки буғ мемониш кум, хеле мешава. Короче, мо гуфти гапо по-братски талшон менем. Бардорон хиролтона бумонда болош нағанҷидагиша бишканӣ. Аки намехинҷа серамо. Чӣ бад мешканиш, ки чтобы хеле се ролтон биёяд. Чӣ хеле бо. Тар шавад, так медрои серамо. Не насыпка бошад. Бози мулоим меша мехам ба худаш. Майдушам меандозем, ки брачка ансурай ки мегам, ман дига ҳамла бишнавем. Ма ай кӯдаким гишна таваллуд шидагим. Ансор брачка, хафа наша, бо шӯхит мекунем. Дар желудкат садқа я умр мебинем, то ягон пиёни. Ҳамонро мебинем, зиқ мешавам. Хел мекунам, ки пас таяни гишна. Ҳамон да метиниш мо ягон чӣ. Мефурӯя, охи мегӯм, ки меҳроб даравӯй, ки то мефурӯя, вай ки мебурам дар ними лестница на хали омадаиста, хел мекунам, ки сахт гишна. Короче, ина бародаро, ролтона мондем. Алло, киштем, ба гуфтам, ки бе ҳами барномаро гуфтам бирем, барои ҳамо ансор кунем. Я души конкретно дар пеши ман бихӯраш кунам, сер шав, қоматаш рост мешуда. Барои нам хеле. Не, не, хеле мегарда барои ҳам.